олами гуногунии биологии тоҷикистон хеле ғанӣ ва нотакрор аст. дар ҳудуди ҷумҳурӣ беш аз 13 000 намуд ҳайвонот муайян гардидааст. бештари онҳо дар экосистемаҳои кӯҳӣ сукунат гирифтанд. дар мавзеъҳои водию пешкӯҳҳо, дарёҳо, заминҳои кишоварзӣ назди шаҳру ноҳияҳои диёрамон намудҳои зиёди ҳайвоноти нодир паҳн гардиданд, ки ба аҳолӣ зич ҳаёт ба сар мебаранд. дар ҳудуди кишвар 85 намуди ҳайвоноти ширхор, ки дар байни онҳо ҳайвоноти нодир чун гӯсфанди маркополо, оҳуи хушзоти бухороӣ, ғизол ва ғайра зиндагӣ мекунанд. намудаҳои зиёди олами ҳайвонот ва рустаниҳои тоҷикистон ба китоби байналхалқии сурх ҳамчун навъҳои нодир ва ё аз байн рафта истода, ки ҳифз ва диққати махсусро талаб менамоянд, ворид карда шуданд. муҳофизати олами ҳайвонот як аз самтҳои асосии сиёсати давлатӣ буда, шикори намудҳои нодир дар асоси қонун маън аст. усул, вақт ва ҷои шикори ин ё он намудҳои ҳайвонро тавассути қонун муайян мекунанд. ҳифз ва нигоҳдории олами ҳайвонот беҳдошти муҳити зист вазифа ва қарзи ахлоқии ҳар як инсони табиатдӯст аст. чанде қабл фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳамроҳшавии ҷумҳурии тоҷикистон ба иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ ба имзо расид. иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ созмони байналмилалии ғайритиҷоратӣ буда, зиёда аз 1400 ташкилоти давлатӣ ва ғайриҳукуматӣ аз 170 кишвари ҷаҳон узви иттиҳоди зикршуда мебошанд. тоҷикистон бо эътирофи афзалияти баланди ҳифзи гуногунии биологии миллӣ дар минтақа яке аз аввалинҳо шуда, ба конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба гуногунии биологӣ дар соли 1997 ҳамроҳ шуд. иродаи сиёсии кишвар, ки дар паёмҳои солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён гардиданд, тасдиқи садоқатмандии миллӣ дар ҳифзи сарватҳои табиӣ ҳамчун сарвати асосии тараққиёти минбаъдаи устувор мебошад. ҳукумати тоҷикистон ба самти рушди устувор собитқадамона иқдом намуда, саъй дорад, ки афзалиятҳои миллиро бо ҳадафҳои глобалии рушди устувор мутобиқ созад. дар ин замина иҷрои ӯҳдадориҳо дар доираи конвенсия оид ба гуногунии биологӣ ва протоколҳои он як аз тадбирҳои аввалиндараҷаест, ки барои ноил шудан ба нишондиҳандаҳои моддии ҳифзи системаҳои пурарзиш, ҷузъҳои биологии онҳо, баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат менамояд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як таваҷҷӯҳи хоса ба рушди соҳаи сайёҳӣ доимо мекунанд ва барои рушди устувори соҳаи сайёҳии кишвар тадбирҳои зиёде андешида шуда истодааст. лоиҳаҳои сармоягузорӣ татбиқ шуда истодааст. қариб дар ҳамаи хоҷагиҳои шикор, хуб мамнунгоҳҳо, дар парваришгоҳҳо, дар боғи миллии тоҷикистон низ яъне инфрасохторҳои сайёҳӣ барои анҷом додани сайёҳии шикор фароҳам оварда шудааст. бо мақсади рушди устувори сайёҳии шикор қарори ҳукумати мамлакатро, ки дар ҳамин самт ба тасвиб мерасад, бояд қатъиян риоя намуданашро бояд роҳандозӣ намоянд. ҳамин чораҳои заруриро агар мо ҳамавақт андешем, рушди устувори соҳаи сайёҳии кишвар пурра таъмин карда мешавад. таи солҳои охир дар кишвар як қатор хоҷагиҳо ва ширкатҳои сайёҳӣ рӯи кор омаданд, ки ҳадафи онҳо ҳифзи ҳайвоноти нодир ва зиёд намудани саршумори ҷонварони ба китоби сурхи тоҷикистон ва байналмилалӣ шомил шуда мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сайди бохтар аз зумраи чунин хоҷагиҳои шикории мамлакат аст, ки соли 2020 дар заминҳои ҳудуди ноҳияи шаҳри Тус таъсис ёфт. хоҷагии мазкур дар масоҳати 22700 гектар ташкил гардид. худи ҳамон сол аз ҳисоби заминҳои хоҷагии ҷангали ноҳияи Хуросон ва ҷамоати Исанбои ноҳияи Рудакӣ мутаносибан 12220 гектар ва 1740 гектар замин ҷудо карда шуд. аз соли 2020 вақте ки мо хоҷагиро таъсис додем, ҳамон сол аллакай барои нигоҳубин ҳифзи ҳайвонот 8 нафар корманд сафарбар шуданд, то имрӯз 10 нафарон. дар ҳудуди шикоргоҳ заминҳои кишт мо ҳама сола тирамо гандуму ҷав кишт кара барои зимистони соли оянда истифода бурдан барои ҳайвоноти ваҳшӣ истифода мебарем. ҳамзамон дар ҳудуди хоҷагии шикориамон дар ҳудуди заминҳои шаҳри Тус бошишгоҳ сохтем. дар ҳаманақ чӣ хеле ки дидед дар даромадгоҳи заминҳои вобаста ба ноҳияи Рудакӣ бошишгоҳ дорем.
ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сайди бохтар дар як муддати кӯтоҳ тавонист бо воситаи муҳофизату идоракунии дуруст дар самти зиёд кардани шумораи ҳайвоноти нодир ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад. дар мавзеъҳои ҳудуди шикоргоҳи ширкат ҳайвоноти нодири шомили китоби сурхи тоҷикистон сукунат доранд. ҳамчунин аз тарафи ширкати мазкур ба масофаи 60 километр роҳҳои дохилӣ тахту ҳамвор карда шудааст. ширкат айни замон барои ҷалби сайёҳон ба ин мавзеъ тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст. мувофиқи ҳисоботе ки ҳамасола аз ҷониби академияи илмҳои тоҷикистон, институти зоология, кумитаи ҳифзи муҳити зист, агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гузаронда мешавад. дар 5 сол саршумори ҳайвони гӯсфанди кӯҳи бухори уриал дар ҳудуди заминҳои ҷамъияти мо ба 285 сар расидааст ки аз ин 37 сари он фардҳои наринаи аз 8 сола боло ки барои шикори ғаниматӣ аллакай истифода бурдан мумкин аст. шикори ғаниматӣ гуфта трофейни шикор ахота мегӯд, аллакай истифода бурда мешавад. чӣ хеле ки имрӯз худатон дидед галаҳои 15, 13, 9, 4, 5, 8 аллакай дар як рӯз мо ин қадар ҳайвона дидем. ин заҳмати кормандони моя ки аллакай саршумори гӯсфанди кӯҳи бухори уриал дар мо зиёд шудааст. айни замон ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сайди бохтар дорои меҳмонхонаи замонавӣ аст ки дар он барои будубоши меҳмонон тамоми шароит ва хизматрасонии муносиб фароҳам оварда шудааст. бо мақсади боз ҳам такмил додани, боз ҳам рақобатпазиртар намудани ҳамин намуди сайёҳии шикор, албатта якчанд корҳоро мо бояд бечуну чаро анҷом диҳем. якумаш таъмин намудани риояи муқаррароти қарори ҳукумати мамлакат ки ҳамасола ба тасвиб мерасад, яъне шумораи муайяни ҳайвонотҳо ҷудо карда мешавад барои шикор, бояд дақиқану қатъиян ин шумораҳо бояд риоя карда шавад. дуюм, ширкатҳои сайёҳии худ шикории мо худашон бояд фаъол бошанд ки ҳамон ауксионҳо ё ин ки музоядаҳое ки байналмилалӣ дар амрико, дар аврупо баргузор мешавад, худашон бояд бевосита иштирок кунанду ана ҳамон квотаҳое ки онҳо дастрас менамоянд аз ҳукумати мамлакат, худашон бевосита ба ана ҳамон баҳрагиранда, яъне ба шикорчӣ дар тавассути ана ҳамин платформаҳо бояд фурӯхта тавонанд. барои ин забондониро бояд роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ мо бояд пеша кунанд. худашон роҳу усули иштирок дар ана ҳамин музоидаҳоро бояд ҷӯянду ёбанду иштирок кунанд. албатта ширкати сайёҳӣ зиёдтар фоида ба даст оварад чӣ мешавад? ин фоида ба ҳамон кишвар аст. албатта барои боз ҳам хубтару беҳтар кардани парваришгоҳ ё ин ки хоҷагии шикораш сарф мекунад, маоши кормандошро хубтар мекунанд, андоз зиёдтар ба давлат месупоранд. аз бошишгоҳ ки дар он ҷо тамошогоҳ мавҷуд аст, 4 самти табиат ва ҳайвоноти атрофро мушоҳида кардан мумкин аст. алҳол сохтмони майдони фурудоии чархпол низ идома дорад ки сайёҳони хоҳишманд метавонанд аз он истифода баранд. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сайди бохтар ҷиҳати хубу хотирмон гузаштани сайёҳати меҳмонон ва тамошои пурраи табиати ин мавзеъ автомошинаҳои махсуси ҳамаҷогард, мотоциклҳо ва аспҳо пешниҳод карда мешаванд. дар хоҷагии шикори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сайди бохтар 4 адад чунин воситаҳои нақлиёти ҳамаҷогард мавҷуд аст ки барои истироҳату бофароғати сокинону сайёҳоне ки ба ин мавзеъ меоянд пешбинӣ шудааст ба ҳар нафаре ки аз ин хоҷагӣ дидан мекунад ба мақсади сайёҳат ва шикор, албатта ки аз чунин воситаҳои нақлиёти ҳамаҷогард истифода мебарад ки дар сайёҳат тавассути чунин воситаи нақлиёт дар ин манзараи зебо воқеан ҳам сайёҳатро хубу хотирмон мегузаронад. тоҷикистон бо манзараҳои зебои табиӣ ва олами бои набототу ҳайвоноти гуногунранги худ таваҷҷӯҳи олимони мамлакатҳои хориҷиро ҷалб менамояд.
ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи тоҷикистон 26% маслиҳати умумии онро ташкил медиҳанд. табиист ки дар ин ҳудудҳо намудҳои нодири набототу ҳайвонот хеле зиёд дучор мешаванд ки онҳо ба китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуданд. як аз омилҳои ташрифи сайёҳон ба мамлакатҳои кӯҳӣ аз ҷумла ба тоҷикистон ин ба хотири шикор мебошад. дар ин самт дар мамлакат барои шикори ҳайвоноти нодир аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ квотаҳо ҷудо карда мешаванд ки он ҳам барои рушди сайёҳӣ ва ҳам ҷалби сайёҳон ба тоҷикистон мусоидат менамояд. 22% ҳудуди кишвари мо ҳудудҳои махсус ҳисшаванда эътироф карда шудааст ки дар он боғи миллии тоҷикистон аст, 13-та парваришгоҳ ҳастанд, 4 мамнунгоҳ вуҷуд дорад. илова бар ин зиёда аз 20 хоҷагиҳое ки бевосита шикор барои ташкил кардани шикор таъсис дода шудааст, яъне кор ва фаъолият мекунанд. қобили қайд аст ки боғи миллии тоҷикистон худаш қариб ки баробар ба 16% ҳудуди кишвари мо мебошад. ба феҳристи моддии фарҳангии ЮНЕСКО ворид карда шудааст ки инам барои ана ҳамун тарғибу ташвиқ намудани иқтидорҳои сайёҳии кишвар аз ҷумла иқтидорҳои сайёҳии шикор хеле муҳим арзёбӣ мегардад. мо дар оянда нақша дорем ки дар инҷа парваришгоҳҳои хурд валеро барои дигар намуди ҳайвоноти нодир созем, дар он ҷо нигоҳубин кунем. вақте ки мутобиқ шуд ба табиати ҳаминҷа сар теҳем, бо дар оянда гуногунии ҳайвоноти ваҳшия дар инҷа зиёд кунем. дар ҳудуди шикоргоҳи мо ба ғайр аз гӯсфанди кӯрии бухораӣ урял, хуги ваҳшӣ, ҷайра, қашқалдоқ, хай гург бисёр аст. аз паррандаҳо каб бо кабки чил мегӯм, кабки худ вай бисёр аст. умуман олами ҳайвоноти паррандагони хоҷагии шикори мо бой аст. дар ҳудуди хоҷагӣ ба масъалаи барқарорсозии муҳити зист, муҳити экологӣ, набототу ҳайвонот ва паррандагони он диққати аввалин дараҷа равона карда шудааст. кормандони хоҷагӣ мазкур диққати худро бештар ба масъалаи вусъати парвариши паррандаҳо, зиёд намудани саршумори ҳайвоноти нодир, инчунин ҷонок намудани корҳои ободонӣ дар ҳудуди хоҷагии шикорӣ, ба тартиб даровардани ҳудуди он, таъмини хӯрок ба ҳайвонот дар фасли сармо ва тавассути ин муҳайё намудани заминаи рушди сайёҳии шикор дар кишвар равона карданд. мавриди зикри хос аст ки табиати нотакрору бишносои тоҷикистон имрӯзҳо таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷиро бештар ба худ ҷалб кардааст. бошишгоҳе ки мо истодем меҳмонхона аллакай дарахтони мевадиҳанда шинондем. дидед зиёда аз 400 бех ниҳолои себ, гелос, инчунин арчаҳо, тут шинондем. ин аллакай худаш сабзкорӣ аст ва дар ин ҳудуди заминҳои мо танҳо аз меваҳои мевадиҳандаи ҷангалӣ пистазорҳо ҳастанд. пистазорҳо ба шумо гӯем ки мо хоҷагии шикорӣ таъсис додем дар заминҳои хоҷагии ҷангал тибқи шаҳрномаи тарӯзмуллат, лекин истифодабарии пистазорҳо ба худи хоҷагиҳои ҷангал вобаста шудааст. онҳо шаҳрнома баста ҷамъоварӣ мекунанд, шаҳрнома мебанданд, бо аҳолӣ, бо мисол кормандони худашон ҷамъоварӣ мекунанд. мо кӯмак мекунем ба вӯ. дар ҳудуди заминҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сайди бохтар барои нигоҳубин ва марҳила ба марҳила зиёд намудани саршумори ҳайвоноти нодир шароит ва имконияти васеъ мавҷуд аст. иқлим ва ободу ҳавои мусоиди тоҷикистон бахусус мавзеи шикори сайди бохтар имконият медиҳад ки дар натиҷаи дуруст парвариш ва нигоҳубини ҳайвоноти нодир ҳамасола ба маротиб зиёд карда шавад. парвариш ва нигоҳубини ҳайвоноти нодир барои рушд бахшидан ба соҳаи сайёҳӣ, хусусан сайёҳии экологӣ замина гузошта, дар оянда омили муҳими ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба тоҷикистон мегардад. мавҷуд будани чунин имконияти табиӣ дар беҳтар намудани гуногунии биологӣ ва ба ин васила бештар намудани навъҳои ҳайвоноти нодир аҳамияти калон дорад. сайёҳон аз амрикову аврупо на танҳо барои шикор, балки бо мақсади боре дидани ҳайвоноти нодири тоҷикистон ва аксгирӣ бо онҳо ба кишвари мо сафар мекунанд. дар ин ҷода ба рушди минбаъдаи сайёҳии экологӣ дар тоҷикистон имконоти ҳудудҳои махсус муҳофизатшавандаи табиӣ ки беш аз 22% қаламрави тоҷикистонро дар бар мегиранд мусоидат менамоянд. ширкатҳои сайёҳӣ ки дар ин самт
корро фаъолият мекунанд, иҷозаномаи пешбурди фаъолияти сайёрӣ аз кумитаи рушди сайёҳӣ дастрас намуда, ҳар як намуди ҳайвоноте ки ба онҳо иҷозати шикор дода мешавад аз кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки тавассути ана ҳамун қарор танзим карда мешавад, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола қабул карда мешавад, тавассути ана ҳамун қарори ҳукумати мамлакат танзим карда мешавад. Барои сайёҳии шикор аз Аврупо, аз кишварҳои Олмон, Австрия, Италия, аз кишварҳои халиҷи Форс, Амороти Муттаҳидаи Араб, Арабистони Саудӣ, Қатар, Кувайт ва аз дигар давлатҳои Осиё ташриф меоранд. Он шикорчионе ки аз Амрико мебиёянд бисёртар майл ба анамун шикори морхӯр, маркополо, уриали бухорогӣ ино яъне завқ доранд. Шикорчиёе ки аз давлатҳои Аврупо, аз Олмон, аз Австрия ино мебиёянд, онҳо ба бисёртар ба хукҳои ёбоӣ завқ доранд, майл рағбат доранд, дар ин самт онҳо шикор мекунанд. Шикорчиёе ки албатта аз давлатҳои халиҷи Форс меоянд, онҳо бисёртар ба шикори паррандаҳо аз қабили драфа, хуб шоҳин ва ғайра, яъне майлу рағбат доранд. дар шароит ва мавқеи ҷуғрофии Тоҷикистон таъсиси чунин хоҷагиҳо ба афзоиш ёфтани саршумори ҳайвоноти нодир мусоидат менамояд ки ин аз ҳадафҳои ояндадори ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. хоҷагии шикори сайди бохтар дар мавзеи зебоманзар ва хушбоду ҳаво ташкил гардида дарахтони зиёд ва гулу гиёҳҳои ҳархелаи худрӯй онро иҳота карданд. дар ин мавзеъ асосан чормағз, писта, хуч, себи ҷангалӣ ва ғайра хуб нашъу намо ёфта дарахтони ҳамешасабз муҳити атрофро сабзу хурам нигоҳ медоранд. кормандони хоҷагии мазкур дар баробари нигоҳубини ҳайвоноту наботот инчунин ба ҷамъоварии меваю растаниҳои шифобахш ки Тоҷикистон аз ин неъматҳои табиӣ бой аст машғул мебошанд. тавассути таъсиси чунин хоҷагиҳо дар мамлакат таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз ҷумла шикорчиён ба имконияти рушди сайёҳии байналмилалии Тоҷикистон бештар мегардад. таҷриба нишон медиҳад ки фаъолияти хоҷагиҳои ҷангал барои афзунгардонидани гуногунии биологӣ, ҳифзи ҳайвоноту набототи нодир, ниҳолпарварӣ ва дар маҷмӯъ барои пешрафти иқтисоди мамлакат судовар мебошад. қобили тазаккур аст ки табиати нотакрору биҳиштосои Тоҷикистон имрӯзҳо таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷиро бештар аз пештар ба худ ҷалб намуда истодааст. амну субот дар саросари мамлакат, рушди бахшҳои муҳим, фаслҳои зебои сол, руду чашмаҳои мусаффо имкон фароҳам меорад ки ташрифи сайёҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол бештар гардад. мавҷуд будани чунин имконияти табиӣ дар беҳтар намудани гуногунии биологӣ ва ба ин васила бештар намудани навъҳои ҳайвоноти нодир аҳамияти калон доранд. дар шароит ва мавқеи ҷуғрофии Тоҷикистон таъсиси чунин хоҷагиҳо афзалияти бештар дошта ба афзоиш ёфтани саршумори ҳайвоноти нодир мусоидат менамояд ки ин аз ҳадафҳои ояндадори ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. қатномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба эътироф намудани морхӯр ҳамчун як ҳайвоноти нодир қабул карда шуд. Ташаббускори ин қатнома албатта Тоҷикистон буд. Барои тарғибу ташвиқ намудани ҳайвоноти нодири кишвари азизамон маводҳои тарғиботӣ аз қабили брошюраҳо, журналҳо, буклетҳо, яъне тавассути муаррифӣ кардани сомонаҳои худашон ана ҳамун ҳайвоноту набототи нодири кишвари азизамонро барои иштирокдорони ана ҳамин намоишгоҳҳои байналмилалии сайёҳӣ яъне мегузоранд. сайёҳӣ моҳидорӣ як аз намудҳои муосири сайёҳӣ буда он ташкили сайди намудҳои гуногуни моҳӣ, расонидани сайёҳон ба ҷойҳои душвораси моҳидорӣ, иҷрои таҷҳизоти моҳидорӣ ва ташкили моҳидорӣ дар ҳавзҳои дорои моҳиро ки махсус бо ҳамин мақсад парварӣ шудаанд фаро мегирад. моҳипарварӣ аз самтҳои дигари фаъолияти хоҷагии мазкур ба шумор меравад. хоҷагии моҳипарварӣ Фалҳобод ва истироҳатгоҳ дар майдони 32 гектар замин таъсис ёфтааст. аз масоҳати умумии хоҷагӣ дар 20 гектар ҳавзҳо барои парвариши 50 000 моҳӣ ва дар 12 гектар истироҳатгоҳ бунёд гардидааст. сайёҳии моҳигирӣ дар вилоят нақша чорабини чиқале ки қайд карда баромадем мавҷуд аст. мо ин самт қади кор кардем оянда теъдоди ҳамин хоҷагиҳоро барои самти сайёҳии моҳигирӣ зиёд намуда истодем. умуман агар ҳамин хоҷагӣ ки мо имрӯз дар Фалҳобод дар шаҳри Левакан ҳузур дорем, агар хато накунам ман имрӯз қариб як 7-8 гурӯҳ мардуми хориҷӣ омаданд. таваҷҷӯҳ вақте ки мо аз интернету аз телевизиону радио мешаванд омада дидан манзараҳои хуб аст.
дар ҳавзҳои алоҳида сайёҳон метавонанд ба моҳидорӣ машғул шуда вақти худро хуш гузаронанд. мавриди зикр аст ки майдони замини ҳавзи моҳипарварӣ ва истироҳатгоҳ пештар сангзор буда маҳз бо ташаббуси соҳибкорони ватанӣ дар асоси дастури ҳидоятҳои пешвои миллат ин санглоҳ ба як макони тамошобоб, дилнишин ва назаррабо мубаддал гашт. тибқи арзёбии мутахассисони соҳа рушди сайёҳии моҳидорӣ дар шаҳри леваканд афзалият дорад. яке аз намудҳои сайёҳие ки талаботи дӯстдоронаш дар ҷумҳурӣ дар ҳоли афзоиш аст, ин сайёҳии саргузаштӣ тавассути шикори моҳӣ маҳсуб мешавад. сайёҳии моҳидорӣ яке аз намудҳои муосири сайёҳӣ буда он ташкили сайди намудҳои гуногуни моҳӣ, расонидани сайёҳон ба ҷойҳои душвораси моҳидорӣ, идораи таҷҳизоти моҳидорӣ ва инчунин ташкили моҳидорӣ дар ҳавзҳои дорои моҳиро ки махсусан бо ҳамин мақсад парвариш шудаанд фаро мегирад. барои сайёҳон тамоми имконоту шароити моҳидорӣ ва машғул шудан ба сайди моҳӣ фароҳам оварда шудааст ва ҳар нафаре ки сайёҳе ки ба ин ҷо ташриф меорад метавонад ки аз ин ҳавз худ моҳӣ дошта, худ пухта лаззати моҳии тоҷикистонро чашида бошад. ва мо низ дар идомаи барномаи худ омадем ба ин хоҷагӣ ва алҳол кӯшиш мекунем ки аз ин ҳавз моҳӣ дошта ба шумо бинандагони гиромӣ лаззати онро гуфта бошем. ва бинандагони гиромӣ баъд аз кӯшиши талошҳои зиёд ба мо муяссар гардид ки моҳии амури сафедро аз ин ҳавз дошта бошем ва тақрибан зиёда 3.5 кило вазн дорад ва сайёҳии моҳидорӣ ва машғул шудан бо шикори моҳӣ хеле воқеан ҳам чусту чолокӣ ва маҳорати баландро талаб мекунад ва мо кӯшиш кардем ки аз ӯҳдаи ин баромада бошем. тибқи таҳлилҳои олимон куллу дарёҳои тоҷикистон дорои беш аз 60 намуди моҳӣ мебошад. барои рушди сайёҳии моҳидорӣ дар мамлакат имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. рушди сайёҳии моҳипарварӣ дар баробари шикори он ки дӯстдорони зиёд дорад ба тақвияти сайёҳии гастрономӣ дар кишвар замина фароҳам меорад. инчунин моҳиҳои истеҳсоли тоҷикистон дар ҷаҳон аз ҷиҳати сифат серхаридор арзёбӣ мешаванд. афзун гардидани парвариши моҳӣ дар хоҷагиҳои моҳипарварии ҷумҳурӣ ҳамчун мавзеи сайёҳӣ ва шикори моҳӣ ба рушди агросайёҳӣ низ мусоидати фаъол менамояд. яке аз намудҳои сайёҳие ки талаботи дӯстдоронаш дар ҷумҳурӣ дар ҳоли афзоиш аст, ин сайёҳии саргузаштӣ тавассути шикори моҳӣ маҳсуб мешавад. тибқи таҳлилҳои олимон куллу дарёҳои тоҷикистон дорои беш аз 60 намуди моҳиҳо мебошанд. дар дарёҳои кӯҳӣ ширмоҳӣ, гулмоҳӣ ва дигар намудҳоро метавон вохӯрд. ҳоло бо назардошти сермаҳсули соҳибкорон бештар ба парвариши моҳиҳои пешонағафси сафед, зағорамоҳӣ, амури сафед таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. барои рушди сайёҳии моҳидорӣ дар мамлакат имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. афзун гардидани парвариши моҳӣ дар хоҷагиҳои моҳипарварии ҷумҳурӣ ҳамчун мавзеи сайёҳӣ ва шикори моҳӣ ба рушди агросайёҳӣ низ мусоидат менамояд. пойдории амну субот дар саросари кишвар, сиёсати дарҳои бози ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди бахшҳои муҳим, фасли зебои баҳор, руду чашмаҳои мусаффо, кӯҳҳои сарбаафлок, мавзеъҳои таърихӣ, ҳайвоноти нодир ва дар сатҳи олӣ бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил намудани ҷашнҳои байналмилалӣ ва дигар омилҳо имкон фароҳам меоранд ки ташрифи сайёҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон бештар гардад.